Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародаро, хушомадед ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тағоев. Видеоролики имрӯзаи мо дӯстон дар бораи як марди миллионер аст. Ростиш дӯстон, ин видеоро як аз тариқи Telegram ба мо равон кард. Дар кадом канале будай лайк просмотр нагирифта ва бораям ба мо рой кард ки мо видеош кунем, марҳамат тамошо мекунем ва фикру ақидаи худро ҳатман дар комментария менависед. Тайёре? Рафтем. ин шахс якчанд сол пеш мардуми зиёдеро ҳайрон карда буд ва нисфи аз мардумашро хушбахт. ин мард дар оилаи қашшоқи гӯсфандчарон дар дудхалаи Ҳиндустон ба дунё омад. ин шахс мактабашро то синни 13-солагиаш давом кардааст ва баъд аз ин ӯ мактабро тарк мекунад. барои он ки хонданро идома надод ки ӯ шароити хондан надошт ва дар ин синни ҷавониаш ин шахс амакаш ба тиҷорат машғул буд, ба ӯ ёрӣ медод. дар зери дасти хешу табораш кор карда ба синни ҷавонӣ расид. ӯ миқдори пуле ҷамъ карда буд ва баъд аз ин ӯ тиҷорати хурди худашро оғоз карда буд. корҳояш хело ҳам хуб пеш мерафт ва ӯ соли 1984 тиҷорати алмазро шурӯъ мекунад ва соли 1992 ин шахс дар Мумбай офис оиди озмоиш ва фурӯши алмаз кушод. ширкати ӯ Хар Каришна Экспорт ба дараҷае пеш рафта буд ки дар байни дигар ширкатҳои алмаз дар ҷои якум меистод. тамоми бриллиантҳои худро ба тамоми кишварҳои олам мерасонд ва дар муддати як сол $700 миллион ба даст меовард. ва ин шахс зердастони худашро аз ёдаш намебарорад ва барои ҳамин ӯро марди саховатмандтарини Ҳиндустон мегӯянд. ин шахс якчанд сол пеш ба коргаронаш ҳадияи хело ҳам ҷолибе кард. ӯ дар рӯзи ҷашни Дивали ки ин ид маънои пирӯз шудани некӣ ба бадӣ аст. ин шахс тамоми коргарони худро барои қайд кардани ин ҷашн ба стадиони ҳамон шаҳр даъват мекунад. ва ин шахс баъд аз суханронии худаш мегӯяд ки коргароне ки дар ин вақт муваффақ буданд ба онҳо 1260 мошин ва 400 хона тӯҳфа мекунад. ва ҳамааш бо ин тамом нест. ин шахс ваъда медиҳад ки дар давоми 5 сол тамоми коргароне ки дар ширкати ман кор мекунад, ман онҳоро бо мошин ва бо хона таъмин мекунам. пеш аз ин соли 2012 ин шахс ба 3 коргари худ мошини Mercedes Benz тӯҳфа карда буд. агар фикр кунем ки аҷоибии кори ӯ ба ҳамин тамом шудааст, хато мекунем. тобистони соли 2016 писари худро ба як шаҳри хело ҳам дур мефиристад то барои худаш ин кӯдак кор ёбад. ва нагуфта намонад ки писари ин шахс 21 сола буд ва ҳамроҳи худ ин шахс 3 ҷуфт либос ва 7000 рупия буд. нагуфта намонад дӯстон ки 7000 рупия ин 6500 рубли русӣ мешавад. ин миллионер писарашро барои моҷароҷӯӣ равон кард то ки қадри пул кор карданро бифаҳмад. ин писар корашро аз кафшфурӯшӣ сар мекунад ва ба Макдоналдс мерасад. чунон ки ин миллионер худаш мегӯяд, ман барои писарам 3 шарт гузоштам. ӯ бояд кор кунад ва даромад кунад. ӯ дар як ҷо набояд аз як ҳафта зиёд кор кунад. ӯ аз номи ман ва аз телефон истифода бурдан ҳам ҳақ надорад. ва инчунин ман ба ӯ гуфта будам ки вақте ки ба хона бармегашт бояд 7000 рупияе ки ман ба ӯ дода будам бояд ки ӯро бармегардонд. ман мехостам ки писари ман ҳаётро бифаҳмад ва бидонад ки мардуми бечора чӣ гуна азоб мекашанд барои пул ба даст овардан. ҳеҷ ягон донишгоҳ ба мо ин дарсҳоро омӯхта наметавонад. ин дарсҳоро фақат ба мо зиндагӣ меомӯзонад. писари ин шахс гуфт ки ман аз ҷиҳати пул ягон вақт танқисӣ намекашидам, аммо дар вақти хӯрокхӯриам ман хӯрокҳоеро мехӯрдам ки нархи он ҳадди ақал 40 рупия бошад. ан ҳамин аст ҳаёт ва фаъолияти ин шахси миллионер. чӣ хеле ки мо бо шумо дидем, ҳаёти ӯ хело ҳам аҷоиб будааст. ва ба чанд касе метавонед дӯстон ин видеоро фиристонед то ки бифаҳманд дар дунёи ҳозираи мо ҳаст ҳамин гуна шахсони миллионер. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.